майкл ҷордан аз ҳама баскетболбози беҳтарини рӯи дунё, шахсияте ки бо маҳорати олию қавияш нишон дод ки дар зиндагӣ тамоми одам метавонад муваффақ шавад агар ба мақсади мондаи худ содиқ бошад. шумо дар канали фирӯз қарор доред ва имрӯз дар бораи саргузашти майкл ҷордан бароятон маълумот медиҳем. рафтем. майкл 17 феврали соли 1963 дар бруклини нью-йорки Америка чорумин фарзанд дар оила ба дунё омадааст. падару модари ӯ онҳоро хуб тарбия мекарданд ва доим дастгирӣ мекарданду ба онҳо барои ба зиндагии мустақил роҳ ёфтан ёрӣ медоданд. агар ту муваффақ шудан хоҳӣ, афтиди боз аз ҷой бархеста ҳаракатро бо тамоми қувва идома деҳ. онҳо ин суханонро аз тарафи волидайн бисёр мешунавиданд ва ҳеҷ гоҳ барои шикаст хӯрдан омодагӣ намедиданд ва ҳама вақт мехостанд дар ҳама кор ғолиб бароянд. волидайнаш ба майкл омӯхта буданд ки ӯ бояд ҳеҷ гоҳ интизор нашавад ки касе омада ба ӯ чизе медиҳад. ӯ бояд худаш имкониятро созаду аз пайи ба даст овардани он чизи мехостааш бошад. аз сабаби панҷум фарзанд будан дар хона, волидайн онҳоро хуб идора карда наметавонистанд. барои ҳамин фикр карданд ки онҳо агар ба ягон намуди варзиш машғул шаванд, бениҳоят хуб мешавад. аввал ӯро аз сабаби қадди паст ва маҳорати олӣ надоштанаш ба гурӯҳи баскетболбозони мактаб қабул накарданд, аммо ӯ таслим нашуд ва болои шахсияти худ кор карда ҳам қадашро баланд кард ва ҳам маҳораташро олӣ гардонид. аллакай дар синни 12-солагӣ майкл ба баскетболбозӣ машғул шуд ва ин навъи варзиш ояндаи ӯро сохт. ӯ бениҳоят баскетболро дӯст медошт. аллакай дар овони 12-солагӣ ӯ то финали лигаи қаҳрамонии мактабашон расида буд ва ӯро аз ҳама бозингари қиматтарини ин ҷом ҳисобида буданд. аллакай пас аз ба воя расидан ӯ оҳиста оҳиста малакаи худро қавӣ карду номи худро дар тамоми олам машҳур гардонид. тамоми тренерони ӯ новобаста ки дар карьераш дар кадом даста бозӣ кардааст, аз дигар бозингарон дида аз ӯ бисёртар талаб мекарданд ва интизор буданд ва ҳамеша ин интизори тренеронашро ӯ хуб қонеъ карда метавонист. аз онҳо мепурсиданд ки барои чӣ ба майкл ин қадар масъулияти бузургро медиҳанд. онҳо мегуфтанд ки ӯ мехоҳад ки беҳтарин бозингари тамоми олам шавад ва аз ҳамин сабаб ӯ бояд дар бозӣ аз ҳама дида зиёдтар кор кунад. маҳорати олии ӯро дар клубҳои NBA дида ширкати бонуфузи ҷаҳонии Nike ӯро даъват мекунад ва бо ӯ қарордод пешниҳод мекунад. тамоми бозингароне ки дар он рӯзҳо бо ширкати Nike қарордод баста буданд, дар давоми як сол $100,000 даромад ба даст меоварданд, аммо ширкати Nike ба майкл ҷордан дар давоми як сол $250,000 пешниҳод кард ва майкл ин пешниҳодро қабул намуд. майкл дар вақти бозӣ зиёда аз 9000 партофтро хато кардааст, зиёда аз 300 бозиро бохтааст, 26 бор ӯро партофти финалиро бовар карданд, аммо ӯ пирӯз шуда натавонистааст. ӯ доим шикаст мехӯрд ва барои ҳамин муваффақ шудааст. ӯ мегӯяд ки ту ҳеҷ гоҳ ба бохт рух намедиҳӣ то он даме ки таслим нашавӣ. ҳеҷ гоҳ таслим нашавед. шахсияте ки бо иродаи қавияш ҳама пастиву баландиҳои зиндагиро паси сар кард ва муваффақ шуд ва имрӯзҳо беҳтарин баскетболбози тамоми рӯи олам шудааст, ин майкл ҷордан мебошад. боре аз ӯ пурсиданд ки сирри муваффақияти ту дар чи аст? чӣ чиз туро беҳтарин баскетболбози рӯи олам гардонидааст? талант, маҳорат, шиносон, тамринҳои шабонарӯзӣ ё ин ки ягон чизи дигар? ӯ гуфт: не, маро ҳатто дар дастаи мактабӣ қабул накарда буданд.
сабаби асосии муваффақ шудани ман дар он аст ки ман ҳар рӯз аз шахсияти худ он чизе ки дигарон аз ман дида интизоранд бисёртар талаб мекунам. ман имрӯз аз диррӯза дида коре мекунам ки беҳтару хубтар бошам ва сабаби асосии муваффақияти ман дар ана ҳамин аст. ба шумо низ азизони дил ман тавсия медиҳам ки имрӯз коре кунед ки дигарон намекунанд ва фардо шумо соҳиби зиндагие мешавед ки дигарон ин зиндагиро танҳо орзу мекунанд. аз диррӯза дида имрӯз беҳтару хубтар бошед ва доим ба сӯи мақсадҳои бузурги худ ҳаракат намоед. саломат бошед.